ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд нав мошинои нав ба навор гирифтем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар ягон мошини фурӯшӣ бошад, дӯстони азиз, хоҳем ки навор кунем ё ки сурат ё видео шароит кунем, мо дӯстони азиз дар канали рахштеҷи бохта рафто ва дигар каналҳо дӯстони азиз реклама мекунем. Опшим, агар шумо дар хона, замин, квартира чизе ки бошад барои реклама кардан дар рақамҳои WhatsApp рӯйтем мо рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, дар имза навор чӣ мошин мақсад видео кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб аст Opel Sedan бо нархи арзон, Hyundai Santa Fe, Mercedes сечка объёмӣ ва сечкаҳои простой, Daewoo Nexi ВАЗ 2107, Opel ду тонировкадар ва бетонировка. Ҳаст дӯстони Opel Hatchback, ҳаст Toyota Camry 1, Camry 2, Hyundai Elantra солҳои 2012, трактори фурӯшӣ комплект бачо. Хоб электромобил Opel Astra G, Toyota Camry SK. Хоб дӯстони азиз, ҳаст Opel каравани тоза ки мотори вагони кати сарошона фурӯши караванҳои простои состоянии зур. Хоб ҳаст дӯстони азиз, мақсад ки мошинои советский ва мошинои акселератора. Курси имза 123 сомон маромад рафте. Ина марамат бачо ки мега ки ҳамин чӣ кузуфай. Дӯстони азиз, Opel каравани тоза ки хушрак бачо, мошини сняти тайёра. Дӯстони азиз, як ҳафта пеш документош кардаги аст бачо, бензини холия, мақсад газ пазаро ба инчунин мотори вагони мондаги бачо, мотори вагония, ягон чашка пашкаш бачо, варид кардаги нест. Мошин тоза ки хушрак срочно фурӯшай. Дӯстони азиз, нархи неки арзон кардем, мемонем неки илтимос дига арзон накунем. Нархи мошин 33000 сомон бачо, камтарак арзон мешавад. Пули ягон шотча ҳам хиша мегзарем, мақсад срочно ҳамира бовар кунед 45-50 мегирам хай состоянира. Краскаш пачкай свети зур. Ина маромат тамошо кунем бачо. Балнош пачкай дӯстони азиз, ҳар чораш нав мондаги аст. Мошин дӯстони азиз тозаги хушрак. Ягон берона бачо кор надорад. Дестен тозака. дӯстони обшивкаош ҳам тозака, дата электропакет дӯстони азиз, сиди салон, чухолакҳои фасонак мондагӣ аст бачо, коробка механика, торпедош ягонҷош кандагӣ мандагӣ нест. дӯстони азиз, намарамат ҳам электропакет, ҳам люк бачо, ҳамаш ай чизои хичай. дӯстони азиз, мошин навачашми тоза, бензини холи, газ паз ягон мехали задагӣ нест. намарамат тамошо кунед, буксировка ҳам дорад. дӯстони азиз, мошин тозака. ина бо ақиша нишон то метиём. я дӯстони азиз, ҳамаш чизои вагони хичай, мақсад кузуфиш тоза, ягон варид париди хали дӯстони надорад, ин чизои хичай. намарамат тамошо кунед, кузуф неки тоза бада, чашко заводской, балош бачо пачка. як ҳафта пеш документош кардаги ин саршавии 7-8 июн да дӯстони азиз, 12 моҳи дига мақсад ки документ дорад. дӯстони азиз, мошина нижни часта полни худ чӣ мода Astra-G вагони, мақсад ки мотори вагони бачо, бензини холия. нарх мошини 33000 сомон, камтар муомила. мошин дар шаҳри бохта ноҳия кушонинда. ҳама чиз кардаги марама срочно омада бинем. ина марамат бачо, срочно фурӯши Toyota Camry DLE America. дӯстони азиз, соли мошин 2009, мотор 2.4 бачо, мошин сняти тайёра, беруна мошин ягон ҷо кор надорад. дӯстони азиз, нархи мошин 85000 сомони аст, бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад, срочно фурӯш. ина марамат тамошо кунем. дӯстони азиз, ҳолати балнош навай, мақсад неки калпак дӯстони диска нест, балнош пачка бачо, мошин беруна ягон ҷо кор надорад. ина марамат тамошо кунем. обшивкош ҳам тозака бачо, та электропакет, скамайкош бачо тозака, ягон ҷош хеле мақсад кандаги ҷазирак нест бачо, коробка автомата. дӯстони азиз, хай монитор дадоша чиз заводской худаш буде бачо, мошин якпара мултиро. дӯстони азиз, LE Америка бачо, LE. ина марамат дӯстони азиз, срочно фурӯша. нархи мошина 85 бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад бачо, мошини сняти тайёра, фақат як номер мегиред тамом. ина марамат бачо, мотору коробкаш мега сӯза. мошин дар шаҳри бохта бачо, дар ноҳияи кушонёнда. 85 бо муомилаи хуб дорад. 2009 бачо, мотор 2.4 то охири сола бачо, мақсад ки ҳуҷҷатам дорад то охири сола. дӯстони азиз, оиди мошин ягон маълумот хоҳед, ягон саволо илоҳагӣ марама занг занед. 85 бачо, бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад, срочно фурӯши марама занг занед. ассалому алайкум маҳрамат дӯстони азиз, ВАЗ 2107 тозаки хушрак. дӯстони азиз, соли мошин 2008 бачо, мотор як ҳафти полисейска. дӯстони азиз,
бензина свети саф-сафед бачо 10 моҳи дига танировка дӯстони азиз то охири сола ҳуҷҷатам дорад. Утил кардаги дӯстони азиз балоношам пачка. Мошин идеални састани бачо бо номеракошам номеракои ваз 21 бачо падарка. Ина марама тамошо кунем. дӯстони азиз мошини хе беруна ягон ҷош кор надорад, ҳама навотош мага кор мекунад. Мошинча хе қадди қомат дӯстони азиз молодёжни кардаги дискои фасон бачо. Мошинча срочно фурӯшӣ. нархи мошин дӯстони азиз 34000 сомон аст. бо мақсад камтар дига муомила савдои хубам мешавад. ина марамат дӯстони азиз срочно фурӯшӣ. дӯстони азиз обшивкош тоза кай. ина марамат тамошо кунен. хоб скамекош бачо латаги хали фасона дӯстони азиз. параш кожа буда хела аҷоиб зура ёбшим. коробка механика созари чишошам тарфидошам аш тоза кай бачо. хай мошинча ака чихай тоза гаштагай маълуме ки хушва кай. на дӯстони азиз аркибшам нишона тонатем на тоза бачо 2008 бачо мотори як ҳафти полисейский. дӯстони азиз мошин беруна ягон ҷош хе кор надорад. 10 моҳи дига танировка то охири сола мақсад дах мешавад. 5 моҳи дига мешавад, 6 моҳи дига мешавад. утил бачо 2008 мотори як ҳафта дӯстони азиз. мошин идеали састани бачо. Не ки мақсад бисёр арзон мешавад бачо. 34000 сомон кам тараки дига муомила мекунем мега срочно фурӯша. мошин бачо дар шаҳри бухтара. ина дӯстони азиз мошин омада айпеш бинед хайр бекунем марамат срочно. ина марамат бачо Opel Vectra B 238000 сомон бачо бо мақсад ки муомила савдо ам дорад. дӯстони азиз танировка документош тақрибан як 5-6 моҳи дига мондаги аст бачо. мошин 90 автомобил полни соли 2000 кардаги аст бачо. моторшам як гашти вагони мегад мондаги. мошин бачо свети саф-сафеда ки хушрак дӯстони азиз. номеракои 007 падарка. ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз. дискои фасон балоношо мақсад ки пачка. аки беруна ягон кори хали сериёз надора мошин. мақсад ду типро аст. полни объёмни чикадаги ам. ина марамат бачо срочно фурӯшия. танировка дӯст бачо мақсад ки 5-6 моҳи дига мондаги аст. мошин дар шаҳри бухтар бачо не хали бо спойлерчои молодёжни мондаги намешавад. дӯстони азиз дурӯшам нишон тиёметем. обшивкошам тоза кай бачо не хали бо сиди салон доштае. чихолои фасон мондаги аст. не самфорш не ки зур будае. мониторчаи фасон бачо. я тамошо кунем дӯстони азиз тозак. салонш нормални будае. дӯстони азиз нархи мошина 38000 сомон гуфтесиян. инҷаш хеле кор доштае. нархи мошина 38 гуфтесам бо мақсад ки муомила савдои хуб доштае бачо. танировкашам дӯстони азиз як 4 моҳи 5 моҳи дига мондаги аст. я дӯстони азиз марамат утил ҳамаш кардаги мошин бачо дар шаҳри бухтар айни ҳол дар мошин бозори шаҳри бухтар қарор дорад. утил ҳамаш дорад дӯстони азиз. канслен надорад? не канслен дорад дӯстони азиз. нархи мошин 38 мошина бинега мошина айпеш бинега мақсад ки савдо муомила мекунем мега срочно фурӯша. марамат дар рақамо поёмда занг занем. марамат бачо 52000 сомон Mercedes Benz C класс бачо сечка объёмни. дӯстони азиз 52000 сомон бачо бо муомила савдои хуб дорад. мошин 9 моҳи дига танировка дорад. 3-4 рӯзи дига документош мондаги бачо. утилам дорад дӯстони азиз. кондитсионерш яхай. сечка бачо объёмни 98 сол мотори як гаш карди свети саф-сафед бачо. идеални састени 52000 сомон бачо бо мақсад ки муомила савдои худро срочно фурӯша. дӯстони азиз ягон хали кори харид чи надора берунаш мошин тоза кай срочно фурӯша. ина марамат тамошо кунед. обшивкош тоза кай бачо. чихолакошам фасона кай. дута электропакет дӯстони азиз. кондитсионерчаш мегад ях кор мекунад. тарпидош бачо ягон ҷош хай кандаги мандаги нест дӯстони азиз. чихолои фасон бачо на бо люкам доштае. обшив салончаш тоза кай дӯстони азиз 52000 сомон бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. 9 моҳи дига танировка бачо. не ки документош мега ами 3-4-5 рӯз дига мондаги аст буд мешавад. ина марамат мошин кондитсионер ях дӯстони танировка 50%. утилдор балоношам 80% аст. камоди мошина ин бампериш надеси неҷаи қа кор доштае. ин неҷаш дӯстони азиз неми яда ҷош хеле кам фамаки мақсад ки кор доштае дӯстони азиз. 52000 сомон бачо бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. мошин бачо дар шаҳри бухтар аст. марамат дар рақамои поёмода дӯстони азиз занг занен ёки мошин омада айпеш бинен савдо кода гирен. 52000 сомон бачо ака бисёр не камтар бо муомила мешавад. нархи дастрас бачо бо танировка дор. марамат дӯстони дар рақамои поёмда занг занен маълумотои пурра ва неша худтон гиред срочно.
инам аромат бачо Daiwo Nexi срочно фруши. Дӯстони азиз, мошин 96 солае, то хили сола танировка, то хили сола бачо ҳуҷҷатам дора, утилшам кадаги аст. Дӯстони азиз, свети сабсафед срочно фруши. Дӯстони азиз, ози ҳамаша нишонтон метавонем, бо мақсад ки нақшам мегем. Инам аромат тамошо кунем. бачо беруна мошин наҳаддеса инамҷаш камтарак мақсад ки камтар шакидаги дошта, мақсад дуромадаги бад нест, просто намадумай чизе ки камтар сиёда палировка мекунем. Ихе дига мақсад ки берунаш хесостарак ҳай. Дӯстони азиз, срочно фрӯше. Авшифкош бачо тозаака, агар фурая ахим чизкаш мекунем, 4 та электропакет. Дӯстони азиз, чихолошам хе зарди хушруак ҳай бачо. Тарпедошам сол. Дӯстони азиз, мошин 96 сол бачо, Daiwo Nexi. Южный корейский? Южный корейский, дӯстони азиз, мақсад корейский бачо, Daiwo Nexi. На берунаи мошин бачо. дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷаташ то 18 декабр, ки то охири сола мешавад. Десен дӯстони азиз, камоди мошин чизи аст мегем, то мақсад аз то нагирем бачо. дӯстони азиз, нархи мошин аз соҳиб шумо 24 000 сомон гуфтеса, бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. мошин дар шаҳри Бухтар 24 000 сомон бачо, бо муомила савдои хуб мешавад, срочно фурӯше. ои мошин ягон маълумот мехоҳед, ягон саволу иловагӣ бошад, дар рақамҳои поинта занед маълумот чагиред, аз багажам нишон метавонем. дӯстони азиз, соҳиб шумо гуфтам ки наҷашам нишон те багажа хай мақсад тоза накарден, аз самбуфирошам мега қатиш туфа бачо. хай мошин опшин мақсад бо дили пура мега, ягон хай мелиш кор дорад. нархи мошин бачо 24 000 сомон аст, бо муомила савдо мешавад. марама дар рақами поинта занг занед. инам аромат дӯстони азиз, Hyundai Santa Fe бачо, корейский вариант бачо, 2014 мотор 2D дизел. дӯстони азиз, мошин нав дуромадаги аст, мақсад ки састени вагон. дӯстони азиз, мақсад ки 2D бачо, дизел турбо бачо, мошин срочно фурӯши аст. ҳоз бо ҳамаша нишонтон метавонем, бо мақсад ки нақшам мегем. мошин 4 бачо. инам аромат тамошо кунем. дӯстони азиз, мошин айни ҳол заводини кор кардесай. балонлош пачка бачо, мошина хай муйка накарда овардем. дӯстони азиз, мехали бо ручкои карбони мега задаги ҳастем, қиматак бачо, мошин вагон. дӯстони азиз, афшикошам тоза, электропакет, дӯстони азиз, 4 та регулировка замок, бакҳавой бачо қадо, дӯстони азиз, лифта, кожни салон, дӯстони азиз, коробка автомат бачо, обогрев сидене, дӯстони азиз, кондитсионераш ях бачо, рӯз дупара панорама, дӯстони пробегшам 107 000 дӯстони азиз. хай мошин бачо корейский вариант дӯстони азиз. ин мақсад не бо чошам хали пол панорама хали дароз дошта. дӯстони азиз, корейский вариант мошин. рост дига мегад мошин ганда қимат галлага мега срочно сум дар кӯжда нақша мақсад арзон ман бачо, бо хай нақша мегем. дӯстони азиз, мошин 2014 ҳай бачо, DD мақсад турбо дизел. ин бачо мақсад ки варианти корейский дӯстони азиз, срочно фурӯши. дӯстони азиз, мошин утил кардаги астай, фақат ки ҳуҷҷатову танировкаш бучдаги. дӯстони танировкаш заводскоя, мисол меканен агар форахтон, мисол гира бо хай мепурсем. камоди мошин фақат ки даккои надора бачо, утил растамошка ҳамаш кардаги аст. 2014 ҳай бачо, мошин полни фулай. 130 000 сомон бачо, бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. мошин дар шаҳри Бухтар 130 000 сомон бачо, бо муомила дорад. марама дар рақами поинта занед маълумоти анеша хитон гирем. инам аромат бачо 45 000 сомони бачо, Mercedes сечка бачо, объёмни. дӯстони азиз, мошинча идеал нисасияни аст, то охири сола ҳуҷҷатам дорад. дӯстони азиз, 45 000 сомони дӯстони азиз, бо муомила дорад, срочно фурӯша. дӯстони азиз, мошина ягон кори хеле сериозӣ надорад. дӯстони азиз, десен бамперш камтарак кор дошта, хеле ягон мелич ам хеле кор дорад бачо. краскаш мақсад идеален, бо люкам дошта, бо 4 та электропакет. дӯстони азиз, бози хай дискои рамашка, балонлош, дӯстони азиз, пачка, мошин синияти тайёра. ина марама тамошо кунем. дӯстони азиз, афшифкошам тоза кайне хеле як инмҷаш камтарак мақсад хоколуб да хай мешӯенша. чухолакош бачо сери тозак бачо, 4 та электропакет. дӯстони азиз, тарпедошам ягон ҷош кандаги мандаги нест. дӯстони азиз, ина маромат бо люка дошта. дӯстони азиз, мотори 1.8 бачо, то охири сола ҳуҷҷат. нархи мошин бачо 45 000 сомони аст, бо мақсад ки муомила дорад. дӯстони азиз, соли мошин 97 дӯстони азиз, объёмни, то охири сола ҳуҷҷат утил кардаги аст. мошин срочно фурӯши. нархи мошин 45 та, бо муомила савдои хуб мешавад. мошин дар шаҳри Бухтар. дӯстони азиз, мошина бинен ай пеш бинен,
мақсад ки баъд харидорӣ кунед. То қасми хоилаи вариантҳои алишӣ надорад. Рақамҳои дар пони видео мондагӣ аст. Марама дигар маълумоти пурра ва аниқ аз рақамҳои пурра марама срочна. ина марҳамат бачаҳо 27000 сомон Opel Sedan. Дӯстони азиз 27000 сомон бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. Мошин 98 солае. Дӯстони азиз мошин краскаш навай бачаҳо балоношам дӯстони азиз нав ва бачаҳо ягон чашкаш варид надорад. 27000 сомон бачаҳо бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. срочна фурӯшае. Мошин бачаҳо ҳам газ ҳам бензинае. ина марҳамат. ҳолати балонош бачаҳо пачка ягон ҷош кор надорад. дӯстони азиз беруна мошин тозака балонои пешам пачка дӯстони азиз. дасте краскаш тозака. ина марҳамат. балонои пешам бачаҳо пачка. дӯстони азиз абшифкош тозака резаш хак кандагӣ дошт дута электропакет. хуб чӣ холаш бачаҳо хак навонест рабочая коробка механика дӯстони азиз тарпидош ягон ҷош кандагӣ мандагӣ нест. ина марҳамат тозака. тарпидо ҳама дурун берун бачаҳо сӯзай. дӯстони азиз мошин утил дорад фақат ки документаш бучдаги аст ки пули ҳуҷҷатча мегӯяд мегзарем. пули ҳуҷҷатча мақсад ки мегзарам. мошин дар шаҳри бохта срочна фурӯшае. нархи мошин дӯстони азиз чӣ хеле гуфтум 27000 сомон бачаҳо бо мақсад ки муомила савдои худ дорад срочна фурӯшае. мошин дар шаҳри бухта. боиди мошин ягон маълумот хоҳед ягон саволҳои иловагӣ бачаҳо дар рақамҳои поёмда занг занед. марҳамат. бовар кунед нархи дастрас кардед дӯстони азиз 27000 сомон бо муомила меша марҳамат занг занед. ина ассалому алайкум дӯстони азиз. марҳамат аз сечкачаи хушрӯяки срочна фурӯшӣ. дӯстони азиз соли мосини 1994 сола не ки бовар кунед ранги 98 тозаи мошин моторш бачаҳо дай. дӯстони азиз комплектаи элеганти тоза. дӯстони азиз ягон ҷош варид парид пӯшидагӣ надорад. 8 моҳи дигар ҳуҷҷатам дорад. дӯстони азиз свети золотисти мошин синьяти тайёра. ягон ҷош бачаҳо варид парид хеле пӯшидагӣ надорад. нархи мошин бачаҳо 38 бо муомила савдои худ дорад срочна фурӯшааст. ина марҳамат тамошо кунед. дӯстони азиз свети золотисти хеле меяд ҷош хеле сарафина ҳарҷо доштае. дискои фасонак балонош мақсад ки 80 фоиза мошина дӯстони муҳика накада овардиам. ина марҳамат дӯстони азиз срочна фурӯшӣ. абшифкош тозака бачаҳо скамайкош дӯстони азиз латаги баъд нихел чихолакҳои фасон омода 4 та электропакет дӯстони азиз. ай самбуфечо чизои худаш бачаҳо мошинча салоншам тозака десин. марҳамат бо люкам доштае. дӯстони азиз элеганти тоза моторш дай. моторш бе ягон расходае. ина марҳамат. дӯстони азиз мошин муҳика накадай. мақсад ҷазира бовар кунед ака дастёнка чӣ хел менамедонед ки мошин кузуфуш мақсад тозаи бадае. ина марҳамат дар шуда. дӯстони азиз мошин утил ҳуҷҷаташ ҳастае. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин дар шаҳри бухар 01 шумондае. нархи мошини 38 бачаҳо бо мақсад ки муомила савдои худ дорад срочна фурӯшае. марҳамат дар рақамҳои поёмда занг маълумотша гиред. ина марҳамат дӯстони азиз Toyota Camry яги тозак бачаҳо Америка солош 2006 бачаҳо мотор 2.4 бензин дӯстони азиз 4 моҳи дигар танировка 4 моҳи дигар ҳуҷҷат утилдор дӯстони азиз. дӯстони азиз нашуд коробка моторш мегӯяд бо дили пур мегӯяд мақсад ки навай омада бо бинед. дӯстони азиз мошин кондитсионераш яхай свети сиёҳ балонои пачка краскашам ягон ҷош кор надорад. нархи мошин бачаҳо 5000 сомонӣ аст бо мақсад ки муомила савдои худ дорад срочна фурӯшае. ина марҳамат тамошо кунед. дӯстони азиз мошинча тозаака. дӯстони азиз балонош мақсад ки пачка. дӯстони азиз навзадага дискошам сӯзай. мошин беруна ягон ҷои хе кор надорад десин. ягон ҷо кор надорад мақсад. абшифкошам тозаака бачаҳо 4 та электропакет дӯстони азиз регулировка боковой дӯстони азиз ва чихолакҳои фасон мондаги аст бо дӯстони азиз камекош латаги ахича коробка автомат бачаҳо мониточаи нав ва дӯстони кондитсионершам кор мекунад бо ина хеле шишарӯшари хеле айсолои нав дупара мултирои хеле қимат обзадагӣ мегӯям чиа салончаш тозаака. ина марҳамат мошинчаи хушрӯа дӯстони азиз беруна мошин ягон ҷои кор надорад. ина марҳамат мошин Америкаи бачаҳо 2006 солош балони активам нав. дӯстони азиз амҷаш хак камтарак дар чизи расуни аз краскаи ча сафеда полировкаш мекунед хай амҷаш хак сарафи надоштае. 4 моҳ танировка 4 моҳ ҳуҷҷат бачаҳо утил мошин Америка. дӯстони азиз нархи мошин 5000 сомонӣ аст бо муомила савдои худ дорад. мошин дар шаҳри бухта дар рақамҳои поёмда занг занед маълумоти пурраша гиред. марҳамат срочна. марҳамат бачаҳо 74000 сомон Hyundai Elantra Америкаи 2012. дӯстони азиз састениш ганда зури бадае.
74000 сомон бачо бо муомила савдои хуб дорад то мақсад ки охирои сентябр ҳуҷҷатам дорад. дӯстони азиз, мотори як ҳаштай консернашо кор мекунад. коробка мотор бачо 100% свети хеле хушрӯяки залатисти хеле зур аст. дӯстони азиз, обши светош мошинча идеали састени 74000 сомон бачо камтар дигар муомила бачо марамат срочно фурӯша. ина тамошо кунед. дӯстони азиз, ҳолати балнош пачкай, мақсад ки балнош навай мошин ягон берун ягон ҷо кор надорад. тозака дӯстони азиз, абшифпошам тозака 4 литра бачо регулировка бакаҳо дӯстони азиз қадарост мешаванд. дӯстони азиз, дидсен латаги айхча тозака буни хел чиқолакҳои фасон кашидаги ай коробка автомат. дӯстони азиз, консолеча дӯстони азиз нехел дупара мултир ҳамашон кор мекунад. дӯстони азиз, ҳамин мошин аванта ё нисол хундай аванта не ки фақат элантраш америка меша. ҳар ду ин чиза фақат аванта корея меша. дӯстони азиз, элантраш америка. ина меқа фарқ дорам. мошинча бачо идеали састия. ина хеле инҷаш қак дошта як намедонам агон алиш мекунем бо хай ҳам якташ. дӯстони азиз, ақибаш ягон ҷо бамперо беруна ягон ҷо кор надорад. ина марамат иш сӯзай. ягон беруна ягон ҷо винешка кор надорад. мошинча тозака. амира мега дорст як қимат гирифтага ҳастем мега просто мега сафар дорем. ба ҳамин хотир амира рафтан хай 78 79 74000 модел. дӯстони азиз, бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. бачо то охирои сентябр ҳуҷҷат дорад. утилам кадагас 2012 бачо америка 74000 сомон бачо бо камтар муомила савдо меша срочно фурӯшай. мошина мода ай пеш бирем марамат срочно. ина марамат бачо 30000 сомон ваз 2107. дӯстони азиз, мошин 2008 беруна у дурунаш не ки да техпаси 2005 гузаштаги астай. соҳибшон гуфт ки амихел мақсад ба тамошобинотон фаҳмонед. не ки мошин бачо кузуфаш ганда тоза астай. бухтон омада ай пеш бинен. мошинчада мега мақсад ки 45 та ғалидаги аста. дӯстони азиз, не ки наша 30000 сомон мондесиян. не ки састияниш зури бадай бачо. краска праска мақсад дурун берун бачо ягон ҷош мақсад хали корпор расход надорад. ина марамат обшим хай 2005 бачо ҳам солшам хеле ҳисоб кунем. дӯстони азиз, моторш мега як ҳафти полисеска бачо абшифпош тозака. не хеле 4 та электропакет дошта. не хеле скаменкош латаги хушрак бачо. коробка механика самбуфираш ҳам зури бадай мега соҳибшон. мошинча мега як даст гаштаги ина марамат. дӯстони азиз, мошинча тозака. дӯстони азиз, бензини хоилаи мошин обшми ҳамаи чиз кор мекунад. нархи мошин 30000 сомон мега соҳибшон. ҷои сумгириш дига арзон намешавад. мақсад ҷои сумгириш бачо 30000 сомон срочния. дӯстони азиз, документош солона полни кадаги ина марамат. дӯстони азиз, як моҳ пеш мекадагем 2026 срочна 30000 сомон. мошин дар шаҳри бухтар. ҷои сумгириш 30000 сомон. мошин дар шаҳри бухтар аст. омада пеш бинем марамат срочна. ина марамат дӯстони азиз, срочно фурӯши трактори фурӯши. трактор бачо хати пресс подборщик. дӯстони азиз, трактор беларуска. дӯстони азиз, мтз беларуски бачо хати пресс подборщик. дӯстони азиз, соли трактор 1996 соли бачо солуш 96 сол ҳуҷҷатош солона кадаги документ солона дорад. дӯстони азиз, инчунин акилматошам пачкай сатешам навай мега соҳибшо. динамшам мега нав рул мега гидравлик бачо бо КПП-шам дӯстони азиз хеле нав хеле нависта соҳибшон ва моторш мега нави D245. дӯстони азиз, трактор мега хелаки як даст гашта. ҳолаташ мега беҳтарини бадай. адреси ина дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи қумсангир бачо. нархиш қатъи трактор ва дӯстони азиз пресс подборщикаш ҳамагӣ 80000 сомонӣ аст. бо муомила дорад. нархи беҳтарин бачо, нархи дастрас. бо ягон усул муомила савдои хубам мешавад. дӯстони азиз, ин ҳами рақамҳое ки дар поини видео аст, рақамҳои тисела. ин рақамҳо ҳам кор мекунам. дар рақамҳошон ватсап, имо пайваст. ина марамат. ассалому алайкум. Toyota Camry DSK асфалтни свед. дӯстони азиз, яъне мокри асфалт. солош 2009 8 моҳа бачо, яъне ки 2010 ҳисоб мехӯрад. SK тоза. дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷатош як моҳи дига мондаги аст. яъне ки соҳибшон гуфтанд ки ҳама хел гӯё ки мақсад ки гуфтанд ки бугӯ ки бучдаги мақсад гӯё документош бучдаги як моҳи дига мондаги аст. ҳисоби ки уже бучдаги. дӯстони азиз, утил дорад. хайр агар бигем тақрибан як моҳи дига танировка ҳуҷҷатош мондаги аст. ҳисоби ки бучдаги мошин бачо моторш 2.5 дар комментария бисёр одамо хоҳиш карданд ки ягон Camry DSK 2.5 боша бачо. ина мотори 2.5 мошин срочно фурӯшай. нархи дастрас кардид. дӯстони азиз,
сидниёш лифтай мақсад ки мултирол обши мошинча ҳамаи навортора дорад асфалисе балоношам пачкай бачо 2009 8 моҳай нархи мошин бачо ҳамин рафтан ки айсад боло монем мо гуфтем не 98,000 сомон дӯстони азиз бо мақсад ки муомила савдо мешавад мошини қарор дорад дар ноҳияи қумсанги дӯстони азиз 98,000 сомон бачо бо муомила дорад ҳай адда ҷош адда деталош кам камаки хеле мелеч кор дорад бо рафтахтун ай пеш бибинен нархи мошини 98 бачо бо муомила савдои хуб мешавад дар рақамҳои поён ҳам рақамҳои дастӣ ҳам рақамҳои ватсап шумо мондагӣ аст шахсоне ки sk доим мекунанд маромад занг сошам маълумотша гиред